абдузариф ҷоробоев, як сокини шаҳри хуҷанд, имрӯз барои харидорӣ кардани сирпиёз ба бозори марказии панҷшанбе омад. бо баробари фаҳмидани нархи сирпиёз ба ҳайрат монд, зеро 1 килограмми он дар бозор 80 сомонӣ арзиш дорад. мавсуф аз ин ҳолат изҳори норозигӣ кард. ҳама арзонӣ мехоҳад, арзон шавад нағзи. бозори марказии панҷшанбе яке аз бозорҳои калонтарини вилояти суғд маҳсуб меёбад, аммо бо ин ҳама иқтидор дар бозор як нуқтаи фурӯши сирпиёзро мушоҳида намудем. фурӯшандагон мегӯянд, сирпиёзро аз маркази кишвар шаҳри Душанбе ворид карда истодаанд. гарон шудани онро аз камчин гаштанаш шарҳ доданд. фирӯза Сидиқова толи чанд сол аст ки ба хариду фурӯши сирпиёз машғул аст. ӯ гуфт, маҳз дар ҳамин давраи соли 2019 1 кило сирпиёз аз 8 сомонӣ то 10 сомонӣ нарх дошт. дар охири соли 2019 бошад, арзиши он гарон гашта ба 40 сомонӣ баробар шуда буд. толи як моҳ аст ки ба таври рекордӣ нархи он тағйир ёфт, то ҳатто аз 1 кило гӯшти лахм низ арзишаш баланд шуд. то хушк мешавад, то бора захира кам мешавад, асбаби захира кам будан нарх баландтар мешавад. بعد دیگر جا صادرات میکنیم و اینجا واردات نیست، صادرات میشود به شهری روسیه، دیگر شهرها. اصلا ما ذخیره خودمون کم مونده، دیگر نقد برآورده میشه. фурӯшандагон мегӯянд, қиматшавии сирпиёз дар соли 2015 низ мушоҳида шуда буд, аммо нархи имрӯзаи он баландтар аз он сол аст. дар ҳамон вақт сирпиёз ё худ чиснок ба 1 килограмм 50 сомонӣ арзиш пайдо карда буд. дар соли 2020 сирпиёз аз рӯи гуфти фурӯшандагон кам ба бозор ворид шуд. инчунин пеш аз ҳама талаботи мардум ба он зиёд гардид. ин ҳолатро яке аз сабабҳои гарон шудани нархи сирпиёз донистанд. талабот зиёд шуд. дар ҳақиқат монда сирпиёз зиёд буд. талабот зиёд шуд. ин ҳамин коронавирус гуфта истода, ҳамин ба фоида мебахшад гуфтан. одамоям омада истода харидорӣ бисёр кардан, харидорӣ кардан. аз ҳамин сабаб ҳам як маротиба бутун бозор ба тоза шуд. сирпиёз тамом шуд. کم کم آورده است دو سپر سادیان ما در قبل نصایب کار برسادیم های کیلاش به 1 سومون 2 سومون تا 3 سومون مونده ایستاده همین سرپیاز حاضر فروخته ایستادیان در حقیقت بعضی روزا همین سرپیاز بتون نمیشود همین حاضر تمام کنن اگر ممکن بعد از عبید همین سرپیاز تمام میشود بعض وقت همین طلبات همین به حاضر به هست. дар бозор харидорон хеле кам ба назар мерасиданд. сирпиёз низ аз ҷумла хеле кам харидор буд. сокинон зикр карданд ки дар вақти зарурат ҳам ба арзиши 80-85 сомонӣ сирпиёз харидорӣ намекунанд. ин ба буҷаи оилавӣ таъсири манфӣ мерасонад, зеро ки сирпиёз ин ғизои ниёзи аввали мардум нест. чиснок ки мисол рӯзгори гузаронда намешавад ки охир барои ҳамон як чиснок чизоям арзон шавад ёли баъзиҳо нархи мегӯянд ҷудоям нархҳо баланд камтар арзон шавад бо беҳбудии халқ. сирпиёз кадом хусусиятҳои шифобахширо дорад? оё бемориҳои сироятиро бартараф мекунад? ба ин саволҳо дар ҷараёни наворгирӣ аз духтури оилавии марказии саломатии рақами 5 шаҳри хуҷанд ҷавоб гирифтем. моҳира юсупова духтури оилавӣ таъкид дошт ки сирпиёз хусусиятҳои хоси шифобахшӣ дошта яке аз растаниҳои дармонбахш аст. сирпиёз дору нест, аммо барои пешгирӣ аз бемориҳо фоидаовар аст. аниқтараш дар баланд бардоштани масъулияти бадан хидматгузор аст. бояд қайд кард ки ҳангоми беморшавӣ танҳо бо сирпиёз муолиҷа карда намешавад ва ӯ ба як миқдори муайян камтар ёрӣ расонданаш мумкин. асосан сирпиёз ба бемориҳое ки ба бемории дилу рагҳо гирифтор мебошанд, чунки хусусияти васеъ кардани рагҳои хунгардро дорад, ба бемориҳое ки безурӯётӣ, ба бемориҳое ки илтиҳоби музмини роҳҳои нафас гирифтор мебошанд шифобахш буда метавонад. табиби оилавӣ моҳира юсупова мегӯяд ки чанде пештар як оила барои пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ ба кӯдаки хурдсол сирпиёз додаанд. ин ҳол боиси пайдоиши бемориҳои гуногун дар кӯдак гаштааст. аз ин рӯ истеъмоли аз меъёр зиёди сирпиёз ба кӯдакон ва калонсолон низ тавсия дода намешавад. истеъмоли аз ҳад зиёди сирпиёз ба организми инсон таъсири манфӣ дорад. лекин бояд қайд кард ки ҳангоми барзиёд истифода бурдани сирпиёз ӯ метавонад бемории бодигармии пӯст, авҷи илтиҳоби захми меъда, авҷи илтиҳоби музмини рӯдуи меъдаро ба вуҷуд орад
агар ин шахси калон бошад вай метавонад дар як шабонарӯз се ҳамун қисмчаи ҳамун сирпиёзро истеъмол кунад. умуман ба кӯдакони то синни 2 сола мо сирпиёз тавсия намедиҳем, чунки аллакай баъди охирин вақтҳо ба мо волидайнҳо муроҷиат карданд ки баъди истеъмоли кӯдакон сирпиёз дар онҳо бемориҳои боди гармӣ ба намуди испармаи аллергикӣ ё ки мо мегӯем крапивница ба мо муроҷиат намуданд. Барои ҳамин ҳам ба кӯдакон бояд эҳтиёткорона додан лозим аст. духтурон мегӯянд ки сирпиёзро бояд дар вақти чун сабза наврӯидан ба таври тару тоза харидорӣ ва истеъмол кунанд. дар вақти хушк шудан хусусиятҳои шифобахшиашро қисман гум мекунад. яъне истеъмоли он сирпиёзе ки ҳоло дар бозор ба арзиши 85 сомонӣ ба фурӯш гузошта шудааст, на он қадар фоидабахш аст. тавсия дода шуд ки беҳтараш сирпиёзи тару тозаи баҳориро истеъмол намоянд ки як банди он ҳамагӣ 3 сомонӣ арзиш дорад. манфиаташ ба саломатӣ ва хароҷоти оилавӣ бештар мешавад. гузоши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.